салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба шабакаи қадамшоҳи Исоев. ман имрӯз бо шумо қадамшоҳ бисёр хоҳиш кардем ки ягон видеое ки ба манфиат бошад, видеое ки ба маънӣ бошад, пурмазмун бошад. ман тасмим гирифтам ки барои шумо як нақлиро пешкаш кунам ки беҳад нақли ҷолиб аст, яъне фоидаашам ҳаст. мумкин ки аз ин бисёриҳо баҳра бигиранд, бисёриҳо не. биёед гапро бисёр намекунем, қиссаро пешкаш мекунем ки то ки шумо гӯш кунед. барои пешрафти канал подписатсия кунед, дар канал обуна шен, яъне видеоро падалиса кунед, барои дӯстони худтон бо диққат гӯш кунед. беҳад қиссаи нағзай. агар ба шумо писанд шавад, иншоалло дар оянда қиссаҳои ҷолибе дорем ки пешкаш шумо мегардонем. қисса чунин: бевабозӣ ҳаром. ё бо зани бадрашку бадқаҳр умрамро хазон кунам, ё ман корманди корхонаи бонуфузе ҳастам ки ба ҷавониям нигоҳ накарда ба як қатор комёбиё ноил гаштам. чун вақти хонадоршавиам фаро расид, модарам интихоби манро хато гуфт. духтари мехостаи худашро келин гирифтанд. беҳуда нагуфтанд ки яке ҷиҳати сустии мард зебопарастии уст, ки банда аз ин шумор. истисна нестам охир ба дидани чеҳраи хеле зебои арӯсам. дӯстдоштаамро ба коми фаромӯшӣ партофтам ва ба модарам барои ин хизматаш ташаккур гуфтам. воқеан ҳам занам аз чизе камбудӣ надорад. ӯ дар оилаи сарватманд ба воя расидааст. чашму дили серд ва тарбияи олӣ дорад. волидон ва пайвандонамро ҳурмат эҳтиром намуда хизматашонро мекунад. аммо як хислаташ дар ин 6 моҳи оиладориам ҷонамро ба лаб овардааст. ӯ бисёр бадрашк аст. агар худо накунад ягон ҳамсабақ ё ҳамкорам занг занад, тамом маро бевабоз, ҳарому бадахлоқ номида шаби дароз мегиряду ҷанг мекунад. вале дар назди дигарон ин ғафлаташро нишон намедиҳад. чанде пеш муовини сардори корхонаамон ки зан аст ба ман занг зада зери борони ҳақорати ҳамсарам қарорам дод. ман сари қаҳру ғазаб ӯро бурда ба хонаашон мондам. занам ҳамроҳи модараш ба корхонаамон рафта аз раиса узр пурсидааст. муовини сардор ҳам ӯро бахшидааст. модарвор насиҳат кардааст. акнун ҳар рӯз ба ман занг зада мегӯяд ки гуноҳашро фаҳмидааст. волидонам ҳам мегӯянд ки рафта занатро биёр, ҳоло ҷавон аст, бад баст мекунад. шумо чӣ маслиҳат медиҳед? умрамро ба зани рашкину ҷанҷолӣ хазон кунам ё сари вақт ҷудо шавам? ин бародари мо буд ки мо қиссаша хондем. хеле қиссаи аҷоиб буд, бахтовар. фикри худтона дар комментария бинависен. бори дигар аз шумо узр мехоҳам, барое ки рости и записама як дар чанд ҷо кардам, ҷои муайян надоштам барои запис. боқӣ панои ҳаматон ба худо. худо ҳамата нигаҳбон боша. зиндагии хуб, хушбахтӣ мехоҳам барои ҳар якуми шумо. аҷабо нест ки ногуфта нашуд, қиссаи ишқи туро гуфта нашуд. аҷабо нест ки ногуфта нашуд, аз таби гуфтаи ногуфтаи мане. бандбанди баданам месӯзад, бандбанди баданам месӯзад.
قصه عشق تو را گفته نشد، عجبا نیست که ناگفته نشد. قصه عشق تو را گفته نشد، عجبا نیست که ناگفته نشد. از تب گفته ناگفته منه، بندی بدنم میسوزد، بندی بدنم میسوزد. نگذشت تو گذشتی و خمارم نگذشت، سوزش جان فگارم نگذشت. عاقبت این حوثی نشکستم، رشته جان و تنم میسوزد میسوزد. قصه عشق تو را گفته نشد، عجبا نیست که ناگفته نشد. قصه عشق تو را گفته نشد، عجبا نیست که ناگفته نشد. از تب گفته ناگفته منه، بندی بدنم میسوزد، بندی بدنم میسوزد. رشته جان و تنم میسوزد.